Ассалому алейкум дӯстдорон ва ҳаводорони Барселона. Умедворам ҳамаатон созу таъбатон болида. Имрӯз мехоҳам дар бораи трансферҳои Барса ва камакак дар бораи Тӯби Тиллои ва Копа Америка бо шумо суҳбат гузаронам. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баҳс дуршинед, мо бошад сар мекунем. Футболи аврупоӣ муваққатан ба истироҳат рафту пас аз чанд рӯз чемпионати Аврупо оғоз мегардад. То он вақт дар дигар қитъаҳо бозиҳои даври интихобии ҷоми ҷаҳон баргузор мегардад. Барои бозам шавқовартар кардани тамошои бозиҳо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода кунед, зеро он ҷо коэффициентҳои баланд, бонусҳои гуногун ва ҳамаи обуначиёни навро бо промокоди барстратиҷӣ то $100 бонус интизор аст. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Копа Америка бо имконияти бузург метавонад баргузор нашавад. Ин маънои онро дорад ки Месси мумкин аст ки маротибаи ҳафтум ин ҷоизаро соҳиб нашавад. The Spectator Index саволе пешниҳод кард ки имсол ки метавонад барандаи Тӯби Тиллои 2021 бошад. Аксарияти мухлисон бо он фикранд ки ҷоизаро бояд Нголо Канте соҳиб шавад. Дар ҳақиқат 4 намоянда буд ва дар мусоҳиба 160,000 нафар ширкат варзид. Ҳолои аз ҳама зиёдро нимувзиятгари Челси Нголо Канте ба даст овард. Ба ӯ тақрибан 42,000 нафар овоз додааст. Дар мақоми дуюм капитани Барселона Лионел Месси ҷойгир шуд. Ба Месси бошад зиёда аз 27% мухлисон овоз доданд. Дар мақоми сеюм бошад ҳамлагари Бавария Роберт Левандовски қарор гирифт ки на он қадар ҳам зиёд аз Месси дур буд. Ва дар мақоми охирини рӯйхат ҳамлагари ПСЖ Килиан Мбаппе ҷойгир шуд ки зиёда аз 5% овозро ба даст овард. Ман фикр мекунам ки мунтахаби Фаронса ва шахсан Нголо Канте дар Евро ноком нашаванд ва ин хел набояд шавад. Дар ин ҳолат нимувзиятгар метавонад муваффақ шавад. Айни ҳол мисли менамояд ки ин марди хандонрӯ дар ҳақиқат метавонад соҳиби голден бол шавад. ҳарифони асосии ӯ дар гумон аст ки метавонад ҳамроҳи мунтахаби худ муваффақ шаванд. Месси ҳатто метавонад умуман дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок накунад. Левандовски дар мунтахаби Полша бозӣ мекунад ки начандон мунтахаби бақувват аст ва аз ӯ бисёр набояд интизор шуд. Албатта Мбаппе метавонад дар мунтахаби Фаронса хуб баромад кунад ва Кантеро қафои худ гузорад. Аммо ман намедонам ки ӯ чӣ бояд кунад ки фарқияти 37% доштаашонро ба сӯи худ кунад. Дӯстон, шумо чӣ фикр доред? Ки арзандаи соҳиби Тӯби Тиллои шуданро дорад? Рости гап, ман ҳам ҳамфикри бисёриҳо ҳастам. Канте бозингари хуб аст. Агар формаи хуби варзишии ӯ ва бозиҳои арзандаи ӯ намебуд, дар гумон буд ки Челси Лигаи Қаҳрамонҳоро ба даст меовард. Фикри ман ҳамин аст ки Канте фаворит аст барои ба даст овардани Тӯби Тиллои. Шумо чӣ фикр доред? Фикрҳои шуморо бошад, ман дар комментария интизорам. Неймар дар садамаи ғайриоддӣ 72 аз пояш лат бардошт. Ин воқеа дар назди яке аз меҳмонхонаҳои Бразилия рух дод ки мунтахаби Бразилия дар ҳамон ҷо пеш аз бозӣ муқобили Эквадор ҷойгир буд. Ду мухлиси хурди футбол барои селфи кардан ба назди Неймар доиданд дар ҳолате ки Неймар аз автобус баромад. Дар оқибат мухлисон ба тарафи Неймар доида ба ӯ бархӯрданд ва қариб буд ки Неймар аз по меафтид. Баъди ин бархӯрд лангидани Неймар ба чашм мерасид. Дар ҳолате ки дар бораи мунтахаби Бразилия сухан гуфтем, бояд хотиррас кунем ки Копа Америка метавонад баргузор нашавад. Ин мусобиқа бояд дар Колумбия ва Аргентина баргузор мешуд, аммо Колумбия бо сабабҳои мушкилиҳои сиёсӣ ва Аргентина бо сабаби корона аз гузарониндани мусобиқа даст кашиданд. Баъдан гузарониндани мусобиқаро ба дӯши Бразилия вогузор карданд. Дар навбати худ онҳо низ метавонанд аз гузарониндани мусобиқа даст кашанд, чунки на камтар аз Аргентина бо мушкилиҳои корона рӯбарӯ ҳастанд. Футболбозони мунтахаби Бразилия ҳатто ба президенти Федератсияи варзиш гуфтанд ки чӣ дар кор ин мусобиқа. Ин суханҳоро сармураббии Бразилия Тите низ тасдиқ кард. Мо андешаи хеле дуруст дорем ва ба президент расониндем. Мо суҳбати рӯйростӣ доштем. Мо ҳам мақоми худро дуро ҳастем ва мо ӯро ба ҳамагон намегӯем. Мо аз бозингарон хоҳиш кардем ки бозӣ муқобили Эквадорро фикр кунанд. Мо мехоҳем ки хуб бозӣ кунем ва ғолиб шавем. Баъди бозиҳо муқобили Эквадор ва Парагвай ман мақоми худро мегӯям. Ман ҷавоб доданро рад намекунам. Ман танҳо далелҳоро мегӯям. Ҷоми Амрико муҳим аст, аммо муҳимтар бозии дар пеш будаи мо аст. Ман ҳамаи шуморо мефаҳмам ва боз мегӯям ки ин мақоми ман аст ва ман аз ҷавоб додан намегурезам, гуфт сармураббии Бразилия Тите. Бояд гуфт ки то ҳол ин ҳолат норӯшан боқӣ мондааст. Роҳбарияти ПСЖ нақша дорад ки Жоржино Вейналдумро аз дасти Барселона кашида гирад. Барвақттар хабар буд ки нимувзиятгари голландӣ бо Барса шартномаи 3 соларо ба қарор расонидааст. Роҳбарияти ПСЖ зуд пешниҳоди Барсаро барбод дод ва ҳамакнун Вейналдум худ ба ПСЖ рафта нест. ПСЖ ба бозингар шартномаро пешниҳод кард ки тибқи ӯ метавонад то 15 миллион евро дар як сол соҳиб шавад. Ин 3 баробар зиёд аз пешниҳоди кардаи Барса аст. Ман фикр намекунам ки ин қадар шартномаи хубро танҳо баҳри ба назди Куман
умуман рафтан рад кунад. дар умум дастаи катонӣ хеле ҳам риск кард ки чунин бозингарони тобро хараду бо онҳо шартномаи кӯчак пешниҳод кунад. бо агӯро фаҳмо аст ки ба сину соле расидааст ва мавсими охирро дар захира гузаронидани аст. аммо Вейналдум 30 соларо бояд пешниҳоди зиёда аз 5 миллионро пешниҳод кард. дар умум ҳолат такрор мешавад. ПСЖ футболбозиро мегирад ки ба Барселона хеле ҳам наздик буд. фикр мекунам ин хел ҳолатҳоро мо дар оянда бисёр мебинем. мумкин аст ки Насир Ал-Хилайфӣ дар бораи Суперлига ба УЕФА хабаркашӣ карда бошад то ки ба грандҳои испанӣ зар чаконад. аз ПСЖ ҳамаи корро интизор шудан мумкин. Мемфис Депай расман дар ҳафтаи дигар бозингари Барселона мешавад. Якумин рӯзи бозингари голландӣ дар даста рӯзи чоршанбе маълум шудааст. ҳамлагари голландӣ хеле барвақт дар радарҳои дастаи испанӣ қарор дорад. мавсими гузашта катониҳо метавонистанд ӯро харидорӣ кунанд, аммо дар он рӯзҳо пул барои маоши бозингарон намерасид. харидории бозингарон як тараф, аммо айни ҳол вазъ хеле ҳам дигар шудааст. ба Барселона менеҷери топ омад ва тавонистанд ки бо Леон забон як кунанд. ба иттилои журналисти машҳур Николас Кира, Депай шартномаи 3 соларо имзо мекунад ва маошаш 5 миллион евроро дар як мавсим ташкил медиҳад. Барселона аввалин кори худро аз трансфери Агуэро шурӯъ кард ки ба ӯ 5 миллион евро маош медиҳад. дар навбат трансфери Эрик Гарсия истода буд. муҳофизатгари испаниро низ дар як мавсим маоши 5 миллиона интизор аст. бо овозҳои зиёд Вейналдум низ маоши 5 миллионаро соҳиб мешуд ва боз Депай низ ин маошро соҳиб мешавад. чунин менамояд ки дар хазинаи роҳбарияти Барселона 20 миллион зиёдатӣ кард ва он маошро ба навичокои худ тақсим мекунад. баъди оне ки Куман шартномаро бо Барса тамдид кард, ман боварӣ доштам ки Депай ба Барса бепул меояд, чунки шартномаи доштаи ӯ бо Леон дар охири мавсим ба анҷом расида буд. мо метавонем Барселонаро бо як трансфери хуби дигар низ табрик кунем. дӯстон, барои шумо як хабари беҳтарин дорем. худиҳози ширкати Азия Маркет дар ҳама доруҳои худ 20% таҳфиф карданд ва акнун шумо имконият доред ки дору барои сафедии пӯсти рӯй ва пӯсти бадан, дору барои фарбе ва харобшавӣ, барои дарди мушакҳо, барои дарди меъдаву гурда, барои риши мӯи сар барорӣ, равғани сиёҳдона, паста барои бақувват кардани мардонагӣ, барои дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро бо скидкаи 20% харидорӣ кунед. ба номерои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед. ҳамчунин шумо ҳама ин доруҳоро аз саҳифаи Азия Маркет дастрас карда метавонед. ссилкаи саҳифаи Азия Маркет дар описиони ин видео.